80-солагии шоири шаҳр Лоиқ Шералӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 Хотирмон таҷлил гардид. Ташкилкунандаи ин тадбир омӯзгори ҷавон Сабрина Акрамова хонандагонро раҳнамун сохтааст то онҳо аз ашъори ин шоири зиндаёд шеъру ғазалҳоро аз худ намоянд. баробари оғози чорабинӣ гурӯҳи хонандагони синфи 5 дар назди акси Лоиқ гулдастаҳо гузоштанд ки ин як нишони эҳтирому садоқат ба шоире буд ки дар дили халқ ҷой гирифтааст. омӯзгори варзидаву собиқадор Бохонова чорабинии адабии ман давоми рӯзгори рафтагонамро оғоз намуд. баҳори ман баҳори ошиқӣ буд. дилам дар зиндагӣ як содиқе буд. аз он шодам ки баъд аз ман мегӯянд замоне дар замин як лоиқе буд. дуруди бепоён ба ҳамаи шумо азизони дилу дида ҳозирини гиромиқадр. ҳамаи шуморо барои ширкат варзидан дар ин чорабинӣ хайрамақдам нури дида тоҷи сар мехонам. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, бо ибтикори пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021-ро ҳамчун ҷашнвории таърихӣ яке аз шахсиятҳои бузург, ровии армони халқ Лоиқ Шералӣ 80-солагӣ эълон гардид. бузургонро бузургон зинда медоранд, бузургонро бузургони дигар поёнда медоранд. сипас хонандаи синфи 5А Эҳсанова Дурдона тарҷумаи ҳоли Лоиқ Шералиро баён кард. Лоиқ Шералӣ 20 майи соли 1941 дар мазори шариф ба дунё омадааст. аввал мактаби 8 сола, баъд омӯзишгоҳи омӯзгории Панҷакет ва дар охир донишгоҳи омӯзгории Душанберо хатм намудааст. хонандагон дар рафти чорабинӣ шеърҳоро аз ашъори Лоиқи ширинзабон қироат намуданд. дар он соат ки дилгирам, куҷои модари пирам, биё бинмои тадбирам, ки дар гирдоби тақдирам дилам хоҳад навозишҳоидастони туро имрӯз. дилам хоҳад нигоҳи гарми чашмони туро имрӯз. дилам хоҳад дуоятро. модарам мегуфт доим вақти хоб кун, албатта бо паҳлӯи рост. он ҳама коре ки ният мекунӣ, сар бикун бо қувваю бозуи рост. то нагирам хунбаҳои ҷумлаи қурбонiyonро, то набахшам умри озоди ҳама зиндонiyonро, то наёбам роҳи дилҳои тамоми зиндагонро, то набардорам ба дӯшам душбори ин замонро. лоиқо бовар бикун ту лоиқи дунё шудӣ. зин сабаб бо шеърҳоят дар дили мо ҷо шудӣ. ман дар ин дунё чӣ дунё доштам? ишқи сӯзон ҷони шайдо доштам. болида мегӯем мо лоиқ давоми рӯдакӣ. пуршад ҳар як ҳарфи ӯ мисли каломи рӯдакӣ. Лоиқ Шералӣ ин ном барои тамоми мардуми тоҷик ва форсизабонони олам шинос ва азиз аст. гардиши куллии назми муосири тоҷик бо ном ва фаъолияти адабии ин суханвари мумтоз сахт марбут аст. Лоиқ Шералӣ шоире буд ки ташнагони сухан воқеан ҳар шеъри навашро бесаброна мунтазир буданд. баҳори ман баҳори ошиқӣ буд. дилам дар ишқи ёре содиқе буд. аз он шодам ки баъди ман бигӯянд замоне дар замин як лоиқе буд. саҳначаи ба азӯгии иттифоқи нависандагон шомилшавии Лоиқ, рақсҳо, сурудҳо бар матни шеърҳои шоир хеле ҷолиб буданд. дар чорабинӣ намояндагони шӯъбаи маориф ҳузур доштанд. бардошти худро аз ин чорабинӣ мутахассиси маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо Барно Аширова чунин иброз дошт. чорабинӣ бисёр ба сатҳи баланд хотирмон ва судманд аст.
хонандагони мо аз ашъори устод Лоиқ Шералӣ шеърҳо қироат карданд, нақшҳо офариданд, сурудҳо хонданд ва бисёр маълум шуд ки хонандагон дар ин конференсия тайёрии хуб диданд. ҳамзамон ҷонишини директори муассиса оид ба таълим Баҳронова Парвина ба сухан баромада барои ташкили чорабинӣ ба муаллимаи ҷавон Акрамова арзи сипос намуд. Чорабиниро омӯзгори умедбахш Сабрина Акрамова ҷамъбаст намуда изҳор кард ки то он даме ки шеърдӯстон ҳастанд, номи лоиқ вирди забонҳо мемонад. гузориши Фирӯза Одилзода, Тошев Талабшо аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34.